мисол агар яке аз шумоён дар Федератсияи Русия депортатсия шидагӣ бошед, дар ин бора сардори сараясати вазорати корҳои дохилии Русия як каси дигар нависондаи шери нар зинда боши Тоҷикистон ба пеш. Ҳамин масъалаи хизмат дар ҷоным зад, дигар нахон. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. Тамошобинони азиз, ҳатман дар видео лайк монен ва то охирша тамошо кунен. Ахбороти нав ба маълумоти шумо мерасонем, баъдан ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. Бародарони азизу гироми қадр, фаромӯш накунем ки рӯзи 9 ноябр мо финали конкурса мегзаронем. 100 ё 150 донаи дигар билет мондагиай. Ин ҳамин нафарое ки тамошо кардаистен, аз ҳаматон хоҳиш я ҳаракат кунен, билет бихарен ба аксия 1000 рубл қати 10 дона билетон метиҳем. Дар ин пара ин ҳамин номерое ки дидестен, номерои Сбербанкай. Сбербанк ба номи Ҳамза меброяд. Дар ин ҳамин сумтона мепартоен ва дар ин параи экран номерои WhatsApp-ай. Дар ин WhatsApp чектона равон мекунен. Ҳамагӣ 35 дона призаи шоҳҷоиза Мерседес 221 кузов. мавзӯи асосии имрӯзаи мо: вазорати умурии дохилии Федератсияи Русия қасд дорад вуруди муҳоҷиронро ҷиддӣ назорат кунад. Чунин чораҳо барои он заруранд, то шахсоне ки маълумоти ному насабро иваз мекунанд, нагузаронанд ба қаламрави Русия ворид шаванд. Ба шумо як мисоли оддӣ меёрам. Мисол, агар яке аз шумоён дар Федератсияи Русия депортатсия шидагӣ бошед ва вақте ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон меоянд, ному насаби худтона иваз мекунед, ҳамаи ҳуҷҷатҳои худтона аз нав мекунед, паспортона алиш мекунед ва ба паспорти нав попитка мекунед ки ба Русия дохил шавен, махсус барои ана ҳамин гуна нафарҳо дар тамоми фурудгоҳҳои Федератсияи Русия ва дар сарҳад низ назорат пурзур кардагӣ ҳастанд. Яъне ки паспортҳоро ҷиддӣ назорат мекунанд, то ҳамин кирдорҳо ба вуҷуд наояд. Дар ин бора сардори сараясати вазорати корҳои дохилии Русия Валентина Казакова хабар дод ва гуфта мешавад ки дар ҳар як фурудгоҳи Федератсияи Русия вақте ки шаҳрвандони хориҷӣ вориди Русия мешаванд, изи ангуш ва аксбардорӣ аз сари нав карда мешавад. Дар ҳолате ки шумо ба аэропорт мерен, вақте ки паспорти худтона пешниҳод мекунед, шуморо аксбардорӣ мекунанд, яъне сурат мегиранд ва болои и отпечатки худтона меспоред. Чунки дар ҳолате ки шаҳрванди хориҷия дар Россия депортатсия мекунанд, дар ҳоли депортатсия кардан вай изи ангушт меспорад ва ӯ отпечатки дар базадани Федератсияи Русия сахранид меиста. Дар ҳолате ки паспорта алиш мекунӣ ва аз сари нав Россия мерай, ҳамура вақти ворид шидан дар Россия аз шумо отпечатки мегиранд ва агар шумо ки пештар депорт шидагӣ бошед, дар система меброяд. Ба гуфтаи Валентина Казакова, ин барои он зарур аст ки афроде ки маълумоти насбии худро иваз мекунанд, ба қаламрави Русия ворид нашаванд. Сабти изи ангуштон усули муайян кардани шахс аст ки бар асоси вижагии шакли пӯст сурат мегирад. Ин принсип дар илми криминалистӣ васеъ истифода карда мешавад. махсус супоридани изи ангушт барои шахсияти шаҳрванда муайян кардан мебошад. ва тамошобинони азиз, мо ба шумо чӣ гуфтанем? ҳар нафаре ки депортатсия шидаен ва шумо паспортҳои худтона иваз мекунед, боз ба Россия сафар карданӣ мешен, дар ҳамин ҳолатҳо бо эҳтиёт бошед. аввалан ин ки вақти депорт шидагиен, то муҳлати депортон кушода нашава, дубора бо роҳи ғайриқонунӣ вориди Россия нашавен. ана ҳамин иваз кардани паспортҳо роҳи ғайриқонунӣ ворид шидан ба Русия ба ҳисоб меравад. хоб, тамошобинони азиз, акнун комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунед. дороҳои табобатӣ аз ширкати Шифофармо, дороҳо барои нест кардани сангу намаки гурда, инчунин дороҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар ва инчунин дороҳо барои қувваи мардро зиёд кардан ва ногуфта намонад ҳиҷомаи бепул барои занҳо ва мардҳо. рақамҳо барои зан ва мард дар рӯи экран. ҳатман муроҷиат кунед. як кас нависондаи акаи Сорубон оилама ай Тоҷикистон овардам. 3 моҳа регистратсия кардам. Мешава ҳар 3 моҳ пас граница гузара. Регистратсия кунем то 1 сола. Илтимос ҳамира ҷавоб диҳед. Саломат бошед. Дар ҳолате ки шумо оилатона агар гости кардагӣ бошед, мигратсиони карташа, вақте ки вориди Россия мешава, 3 моҳ меиста ва ай сари нав ай Россия ки берун буромад, сразу ҳаққи ворид шидан надорад. Бо баъди 3 моҳ ҳақ дорад ки ворид шавад. Алишер нависонда: ассалому алайкум акаҷон, билетҳои конкурс
ҳастанд ё ин ки не. Рӯйхати билетҳо дар куҷо мебироянд? Рӯйхати билетҳо дар телеграм канали мо мебироянд ва мо гуфтем ки 100 дона ё 150 дона билет мондагӣ. Ҳаракат ки ай ина ҳамин видео бидро билет бихар, шанса ай даст нате. Як каси дигар нависонда: ака ассалому алайкум. Ман патентам 100% ай. Мешава ки граница нараму продлитиш кунам, не ки официально нестам. Дар ҳолате ки трудовой договор надорӣ, мутаассифона намешава. Вақте трудовой договор дошта бошӣ, баъд иҷозат ҳаст. Асилбек нависонда: ассалому алайкум. Ака ман мехоҳам ки ба номи бибиам гузарам. бибиам хуҷагиш ҷудо кардагӣ, мара аблава мебарад, лутфан ҷавоб диҳед. Дар ҳолате ки шумо ба номи ягон кас фарзандхон мешавед ва бо тариқи ҳалномаи суд шуморо ба фарзандхонӣ қабул мекунад, ҳамон оилае ки қабул мекунад агар писар надошта бошад, шуморо ки қабул кард тибқи қонун, ҳалнома ки биромад, як фарзанд ба ҳисоб мерен, шумо аз хизмат озод мешавед. Кароматулло нависонад: бозӣ кадом каналда мешава эфир? Бародарои азиз, ба фикрам ки ман дар ҳамин канал бозӣ сар метавонам, дар ягон канали дигар не. Дар ҳамин канал ки бозӣ рафтесай, эфирам дар ҳамин канал мегзарад. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум бародар, саволат ҷавоб тезтарод шуда. Мо дар оила 2 фарзанд ҳастем. Додарам бошам маъюб мебошад. Ман худамро сардори оила ё ин ки як писар гузаронидам метавонам барои аз хизмат озод шудан. Сардори оила гузаронда метавонӣ агар ки падару модар қувваи корӣ надошта бошанд, хонашин бошанд. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум ака. 1996 таваллуд май. 5 феврал. Мара аблава мехапа ё не? Илтимос ҷавоб диҳед. Яъне 5 феврал та аллакай 27 сола шудагӣ, аз даъват ба хизмат озод ҳастӣ. Як каси дигар нависонда: шери нар зинда бошӣ, Тоҷикистон ба пеш. Саломат бошед, шуморам зиндаву сарбаланд бошед бародарои азиз. Абдулло нависонда: е бача, як дона билета бугу, я моҳай мепурсум. Як дона билет 250 рубл бародар. Чиша бо гап занам. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум додар. Як савол дорам. Бачам донишгоҳда хонда имсол тамом мекунад. 4 сол хон. Хизмат барам чанд сол хизмат мекунад? Хизмат баран 1 сол хизмат мекунад. Танҳо нафарое ки шӯъбаи ғоибона мехонанд, ҳамво 2 сол хизмат мекунанд. Тамом. Астарниш ҳамаш 1 солае. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум. Ҳамин масъалаи хизмат дар ҷонам зад, дигар нахон. бародарои азиз, ҳар рӯз дар ин бора савол метиҳанд. Фикр мекунам ки агар нахонем, баъд ҳастанд нафарое ки мумкин аз мо хафа шаванд. ба ҳамин хотир ин чизҳоро хай хуб ба назар бигирен. Обуначиҳои нав дар канал ҳама рӯза ҳастанд ва саволое ки намедонанд пешниҳод мекунанд. Тамошобинони азиз, ба ҳамин видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шумора нигаҳбон бошад.